Ҷаҳондор Заҳҳок аз он гуфти ӯй, ба ҷӯш омаду зуд бинҳод рӯй. Бифармуд то барниҳоданд зин, бар он бодпоёни борикбин. Биёмад дамон бо сипоҳи гарон, ҳама нарра девону ҷанговарон. Зи бероҳ мар кохро бому дар, гирифту ба кин андар овард сар. Сипоҳи Фаридун чу огаҳ шуданд, ҳама сӯи он роҳи бераҳ шуданд. Зи аспони ҷангӣ фурӯ рехтанд, дар он ҷои тангӣ баровехтанд. Ба ҳар бому дар мардуми шаҳр буд, касе каш зи ҷанговарӣ баҳр буд. Ҳама дар ҳавои Фаридун буданд, ки аз дарди Заҳҳок пурхун буданд. Зи деворҳо хишту аз бом санг, ба кӯй андарун теғу тири хаданг. Биборид чун жола забри сиёҳ, пайро набуд бар замин ҷойгоҳ. Ба шаҳр андарун ҳар ки барно буданд, чу пирон ки дар ҷанг доно буданд, сӯи лашкари Офаридун шуданд, зи найранги Заҳҳок берун шуданд. Зи овози гурдон битӯфид кӯҳ, замин шуд зи наъли сутурон сутӯҳ. Ба сар бар зи гарди сияҳ абр баст, ба найза дили санги хоро бихаст. Хурӯше баромад аз оташкада, ки бар тахт агар шоҳ бошад дада. Ҳама пиру барнош фармон барем, якояк зи гуфтори ӯ нагзарем. Нахоҳем баргоҳ Заҳҳокро, мар он аждаҳодӯши нопокро. Сипоҳию шаҳрӣ ба кирдори кӯҳ, саросар ба ҷанг андарун ҳамгурӯҳ. Аз он шаҳри равшан яке тира гард, баромад ки хуршед шуд ложвард. Пас аз рашк Заҳҳок шуд чораҷӯй, зи лашкар сӯи кох бинҳод рӯй. Ба оҳан саросар бипӯшид тан, бадон то надонад касаш занҷуман. Баромад бар он боми кохи баланд, ба чанг андарун шаст ёзӣ каманд. Бидид он сияҳ наргиси шаҳрноз, пур аз ҷодуӣ бо Фаридун бароз. Ду рухсора рӯзу ду зулфаш чу шаб, кушода ба нафрини Заҳҳок лаб. Бидонист кон кор ҳаст эзадӣ, раҳоӣ наёбад зи дасти бадӣ. Ба мағз андараш оташи рашк хост, ба айвон каманд андар афканд рост. На аз тахт ёду на ҷон арҷманд, фуруд омад аз боми кохи баланд. Ҳамон тез ханҷар кашид аз ниём, набикшод розу на баргуфт ном. Ба чанг андараш обгундаш набуд, ба хуни паричеҳрагон ташна буд. Зи боло чу пай бар замин барниҳод, биёмад Фаридун ба кирдори бод. Бадон гурзаи говсар даст бурд, бизад бар сараш, тарк бишкаст хурд. Биёмад суруши хуҷаста дамон, мазан, гуфт, кӯро наёмад замон. Ҳамедун шикаста бибандаш чу санг, бибар то ду кӯҳ оядат пештанг. Ба кӯҳ андарун беҳ бувад банди ӯй, наёяд бараш хешу пайванди ӯй. Фаридун чу бишнид, носуд дер, каманде биёрост аз чарми шер. Бибасташ ба банде ду дасту миён, ки накшояд он банд пили жиён. Нишаст аз бари тахти заррини ӯй, биафканд нохуб оини ӯй. Бифармуд кардан ба дарбар хуруш, кей номдорони бисёр ҳуш. Набояд ки бошед бо сози ҷанг, на зин бора ҷӯед кас ному нанг. Сипоҳӣ набояд ки бо пешавар, ба як рӯй ҷӯянд ҳар ду ҳунар. Яке корварзу дигар гурздор, сазовори ҳар кас падид аст кор. Чу ин кори он ҷӯяд он кори ин, саросар пурошӯб гардад замин. Ба банд андар аст он ки нопок буд, ҷаҳонро зи кирдори ӯ бок буд. Шумо дер монеду хуррам бувед, баромиш сӯи варзиши худ шавед. Шуниданд мардум суханҳои шоҳ, аз он пурҳунар марди бо дастгоҳ. Ваз он пас ҳама номдорони шаҳр, касеро ки буд аз зару ганҷ баҳр, бирафтанд бо ромишу хоста, ҳама дил ба фармонаш ороста. Фаридуни фарзона бинвохтшон, зи роҳи хирад пойгаҳ сохтшон. Ҳама пандашон доду кард офарин, ҳаме ёд кард аз ҷаҳонофарин. Ҳаме гуфт, кин ҷойгоҳи ман аст, ба фол ахтари буматон равшан аст, ки яздони пок аз миёни гурӯҳ барангехт моро аз Албурз кӯҳ. Бадон то ҷаҳон аз бади аждаҳо ба фармони гурзи ман ояд раҳо. Чу бахшоиш овард неки диҳишт, ба некӣ бибояд супурданд раҳаш. Манам кадхудои ҷаҳон сар ба сар, набояд нишастан ба як ҷой бар. Вагарне мане дар ҳаме будаме, басе бо шумо рӯз паймудаме. Меҳон пеши ӯ хок доданд бӯс, зи даргоҳ бархост овои нӯс. Ҳама шаҳр дида ба даргоҳ бар, хурӯшон бар он рӯзи кӯтоҳ бар, ки то аждаҳоро бурун оваред, ба банди каманде чунон чун сазед. Дамодам бурун рафт лашкар зи шаҳр, ваз он шоҳ наёфта шаҳр баҳр. Бибурданд Заҳҳокро баста ба зор, ба пушти ҳаюне барафканда хор. Ҳаме ронд аз ин гуна то Шерхон, ҷаҳонро чу ин бишнавӣ пир хон. Басо рӯзгорро ки дар кӯҳу дашт гузаштасту бисёр хоҳад гузашт. Бадон гуна Заҳҳокро баста сахт, сӯи Шерхон бурд бедорбахт. Ҳаме ронд ӯро ба кӯҳ андарун, ҳаме хост кардан сарашро нигун. Биёмад ҳамонгаҳ хуҷаста суруш, ба хубӣ яке роз гуфташ ба гӯш, ки ин бастаро то Дамованд кӯҳ, бибар ҳамчунин тозиён бегурӯҳ. Мабар ҷуз касеро ки нагзирадат, ба ҳангоми сахтӣ ба бар гирадат. Биёвард Заҳҳокро чун наванд, ба кӯҳи Дамованд кардаш ба банд. Чу банде бар он банд бифзуд низ, набуд аз бади бахт монида чиз. Аз ӯ номи Заҳҳок чун хок шуд, ҷаҳон аз бади ӯ ҳама пок шуд. Гусаста шуд аз хешу пайванд ӯй, бимонда ба кӯҳ андарун банд ӯй. Ба кӯҳ андарун ҷои тангаш гузид, нигаҳ кард ғоре бунаш нопадид. Биёвард мисморҳои гарон, ба ҷое ки мағзаш набуд андарон. Фурӯ баст дасташ бадон кӯҳ боз, бадон то бимонад ба сахтӣ дароз. Бимонд ӯ бар ин гуна овехта, вазу хуни дил бар замин рехта. Биё то ҷаҳонро ба бад наспарем, ба кӯшиш ҳама дасти некӣ барем. Набошад ҳаме неку бад пойдор, ҳамон беҳ ки некӣ бувад ёдгор. Ҳамон ганҷи динору кохи баланд, нахоҳад будан мар туро судманд. Сухан монад аз ту ҳаме ёдгор, суханро чунин хормоя мадор. Фаридуни фаррух фарришта набуд, зи мушку зи анбар сиришта набуд. Ба доду диҳиш ёфт он некӯӣ, ту доду диҳиш кун Фаридун туӣ. Фаридун зи коре ки кард эзадӣ, нахустин ҷаҳонро бишуст аз бадӣ. Яке пештар банди Заҳҳок буд, Ки бедодгар буд ва нопок буд. Ва дигар ки кини падар боз хост, ҷаҳон вижа бар хештан кард рост. Се дигар ки гетӣ зи нобихрадон, бипардахту бистад зи дасти бадон. Ҷаҳоно чӣ бадмеҳру бадгавҳарӣ, ки худ парварониву худ бишкарӣ. Нигаҳ кун куҷо Офаридуни гурд, ки аз пир Заҳҳок шоҳӣ бибурд. Бибурд дар ҷаҳон 500 сол шоҳ, ба охир шуду монд аз ӯ ҷойгоҳ. Бирафту ҷаҳон дигареро супурд, ба ҷуз ҳасрат аз даҳр чизе набурд. Чунинем яксар кеҳу меҳ ҳама, ту хоҳӣ шубон бош, хоҳӣ рама.